хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Навори имрӯзаи мо дар бораи кушода шудани парвозҳои Федератсияи Россия, яъне чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, аз 1 август Федератсияи Россия парвозҳои худро бо чандин давлатҳо оғоз мекунад. Чӣ хеле ки мо дар як видео мо қайд кардем, Федератсияи Россия тасмим гирифтагӣ бо давлатҳои парвозҳои худша оғоз мекунад ки дар уҷа афзоиш ёфтани ҳамин беморӣ кам шидагӣ, яъне аз 100 000 нафар аҳоли 40 нафар агар ба беморӣ сироят ёфтагӣ бошад, ба ҳамун давлатҳо парвозҳои худша боз мекунад. Аз 1 август дида парвозҳои Федератсияи Россия оғоз мешавад аз шаҳри Москва ва Санкт Петербург. аввалин парвозҳое ки баъди ин қадар маҳдудиятҳо Федератсияи Россия ба қайд гирифтагӣ аз 1 август, вале мутаассифона аз 1 август дар анамун спискашон бигем ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шидагӣ нест ва ин шароите ки Федератсияи Россия гуфтагия, яъне сари 100 000 аҳолӣ 40 кас бемор бошад, ана ҳамин шароити мондагиш бигем ба Тоҷикистон мутобиқат мекунад, яъне ки бояд Тоҷикистонам дохил шавад ва ногуфта намонад ки то 1 август Федератсияи Россия бо 30 давлати дигар гуфтушунидҳо карда истода, ба анами 30 давлати дигар бояд парвозҳои худша оғоз кунаву ба мисли аввала, яъне регулярни парвозҳоша шурӯъ бигардона, маҳдудиятҳо бардошта мешаванд. Иншааллоҳ интизор бошем бародарони азиз, то 1 августа бо аниқ шид ягон видео мекунем, пешкаши ҳамаи шумо мегардонем. Худо розӣ боша, идоф хабаре мерасонем ки дар анами номи видеомон менависем парвозҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ам низ кушода шид. Худованд розӣ боша, дар ҳамун 30 давлат ам ҷумҳурии Тоҷикистон медрояд то 1 августа. Ва ягон саволи дигар боша, саволотона ба ма пешкаш бигардонед.